салом ба ҳама. Салом. Selam. Салом гӯҳамада. Selam. Шукри худо назмо. Шумо чӣ хел одамои камнамо? Давай, мама. Еще давай. Еще давай. Еще давай. Салом. Selam. Перхема долетала. М? Давай, мама. Давай. Selam. Салом. Хушомаден гӯ. Самогонки. Мгм. Давай, мама. М? Давай. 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 меҳмонӣ на бароз хонаи шумо рафтеста будем ки даранак шудӣ. Салом. Мо Москва омадагӣ ҳастем ҳозир камтар кору бур кардем. Тише, тише. Гуфтем ки барвақтар мешавем ки не ки Тише, тише. камтар вай Тише, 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 тише. кору бур Тише, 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 тише. тез нашудем дия дер шудестаем барои ҳамин шиштаем интизор кай буд шавад кудя. Тише, тише. мо аз як тарафи Москвада ҳастем ки намедонам ки худам куҷодаем кадом тарафашда. Тише. Нилуфар малиш манаман тиш гуфта шудам. торта гир биёр агане. Туду набалгане. Дай, мама. мана ҳамҷа намемонад ки гап задан. Ман гап задам мегӯд ки не шумо хаб кунед. мана ми даруни мошинда шиштаи бетоқат. Салом. Selam. Давай, мама. Selam. мумкин нест нишон додан барои ҳамин. Selam. раҳмат мо хуб мо ҳамин даруни мошинда шиштаем. шавҳарама интизор ҳозир як ним соат шиштем. буромадан гуфтан камтари дига ждат кардан дар кор бо мумкин то саати 10-11 истем. насиб аку баҳор рафтание мо. Давай. нағалтен бо нилфар қафода шиштаге намешад. ман планшетам инҷода мондагӣ ҳастем ки вай барои навигатор мондагӣ ҳастам барои ҳамин. гӯшт бирён кунам майлаш. аммо подписчик шумо набошен кубо. салом алейкум. фудсити унҷо дар тоҷико ба фикрам бисёр барои ҳамин. салом. худо ба шукр мо соз. нанависи вай мошинда ҷон на. ман шумода қоғаз додам ка мо қоғазда нависем. ман ҳамҷа нилфарда якта ручкаву дафтар додем нависта шин гуфта.
вай чӣ мегӯянд видеоҳош ҳаст ку инстаграм дошта бошад. Инстаграмда вай суратҳои Нилуфар бисёр. Болит. Майлаш гӯшбирён гӯспанда кишта биран ҳама каса баъд гӯшбирён мехӯрем. Салом. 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 Мо вай ай душанбе ман ай душанбе шавҳарам ай панҷакен. Салом. Салом. Ба ман нешинен шумо. Нет ки. хай агар ки гӯспанда шумо кушен майлаш фақат ҳарду мо мехӯрем. Салом. Салом. раҳмат мо хуб. шумо чӣ хелс Майя? Салом. Салом. дар Тоҷикистон ҷудоем? Ҷудо ин чӣ хел куҷо ёки ҷудо? раҳмати калон. Салом. Салом. раҳмат мо нағз. шумо чӣ хелен? Чем? Да чӣ хелен гӯ? Чем? мо ҳози Москва омадагӣ ҳастем. Ма. Салом Малика. Салом. Салом алейкум. Да мана эхе истад. Ой. Ой. Салом Шоира. Салом. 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 ман соли таваллуд 1993. шумо охи декабр буд, январ шуд, як феврал нагуфтен, мартам гуфтен, апрелам гуфтен шумо. ман мегум ки шумо ҳоли апрелда не, аммо июнда баъд мерем. мода ҳози соат 10 шуд. акун чӣ хел гум ман инҷода одат кардагӣ нестам. ман намехоҳам инҷода истодан. ҳам хуштомадам хусорам инҷода танҳо ҳастам. барои ҳамин ман мехоҳам пеши хусори хуштомадам равам. ден рождени бачатонда грехтонӣ ҳастену нархҳои вая фаҳмидан. Нилуфар. Аҳа. Нилуфар насиб моҳи феврал 3 сола мешавад. вай офарин шумо сати 2 шабда бедор бо шумо. Салом. Салом. Всё, давай. наҷм хусури хуштомадам мози Тоҷикистонда зиндагӣ мекунанд ва одами калонсол. барои ҳамин ман мехоҳам, ман умуман чӣ хел гум кам истодагиам пеши хусури хуштомада. барои ҳамин ман якта келин, барои ҳамин рафтан дар кор пеши хусури хуштомад. Тоҷикистона худаш. насиб мо мерем пешашон, баъд мебинед. раҳмати калон. ручка кати накашенда трезада. ручкаша гирум. номаша намедонед? номаш Нилуфар. салом. насиб мо баҳор рафтанӣ ҳастем. не шаҳрда зиндагӣ мекунанд. салом аз Иванов. салом. аврупоро ҳаки ҳастен чӣ?
ها راست میگین. ما این فقط من شما را فقط شیرینی هاش نشون میدم، با خلیگنی هاش هم هسته. برای همین سلام سلام. رحمت خدا. سلامت. من چیزی گویم اگر نیلوفر تکرار کرده است. او. بوشه. هم نامی من نیلوفر هم نامی دخترچم نیلوفر هسته. ویدیوش هست برای چی هم و نامی من و هم نامی دخترچم و نیلوفر. خدا با شکر ما نه سلامتی خوب. نیلوفر من همین درانی ماشین داشته. هم خیلی آرامی نیست، نمیگوی که ماشین جاش ایستادگیه. خیلی که هم خیلی راه در رفته است. ماشین نمیسته. سلام. بله نازده گرفته. چوکت غلطید گیرین شه. خدا با شکر خوب. ما شما چه خیل؟ فریدون مانده. اینستاگرام سلکش هسته اپیسن ببینن هست. اما اینستاگرام دا ارزنده نویسین همین نامی ارزنده موندگی هستیم. صورتی همین ارزنده گفته. ولی من خوندگی هستم. من شهر دوشنبه و دانشگاه تجارت تمام کردگی هستم. من از سببی که یک کلین هستم برای همین خوشتامانم کتی زندگی میکنم. برای که هم خوشتامانم زنی کلان سال هستن. برای همین لبای چکو کرد گیرن آخه من آخه من پیش کدم شما گیر نیلوفر نقص من همجا نشنیدین آوازش چقدر برومنده استه. Bunny. Mom, bunny. Mom, ты будешь не кликаны. Mom. Кани канали Таҷ мама ман надидам. Mom, чего было ты кликаны на Салом. львин? Mom. Mom. ман курта ман як одами дилтанг ҳастам ки вақте ки синфи 10 будам баъд вай дузандагӣ рафтам ки ҳамин 2 моҳ тоқат кардам тамом дига нашуд. ман наметунам курта духта. барои ҳамин бо партофтам. мо аз душанбе. Pap. нилфар қафо доштагӣ аст барои ҳамин намеша. Pap. салом. Hello. ман тегукая тамом кардагӣ ҳастам. Mama, где-то наҷмин соли чанд? соли 2015. ман соли 2015 буд кардам. бале ман якта духтарча дорам. тамом саховатманду. Mom. салом апа чӣ хелен шумо? Hello. Наведите в дырки. ҳавая гӯен чӣ кор мекунед дар Россия? шавҳарам намонданд барои ҳамин. худо ба шукр ки хуштомани ман бисёр зани хуб ҳастанд, бисёр зани нағз ҳастанд. фақат дуо мекунам. Pap. лабай Чего ты один? кашенам
Davud. ман фақат ҳамин ҳозирашда фақат пухтупаз ҳамхел чизода ҳавас дорам, мекунам ҳамин короя. Бо оста оста Тоҷикистон равем, бо чӣ хел гум ҳар хел мешавад да. Ман ҳама хел ният дорам, ман ҳама хел хоҳиш дорам ки то ки дигар хел ҳама хел ранги барнома бар ин гӯям шавқовартар шавад, то ки ба тамошобинон ҳама хел нақшаҳо ҳаст. Насиб иншаллоҳ лаббай. Еще. ҳама хел нақшаҳо ҳаст. Акнун худо насиб кунад ҳамаи моя ба ҳамин ниятҳову нақшаҳо расонад. Еще, мам. Шумо дастотунда нанависинда. Еще. Ба дадаш ҷанг мекунанд ки дасташонда навистин, дастотунда нанависин. шавҳари ман кори давлат мекунанд. ман 93 таваллуд. салом. Салам. апа чашм накунед ки ҳозир сар мешад. нилфар қафо даштаги ҳаст, барои ҳамин намешад нишон дода. чуп врач намедонам. барое ки бисёриҳо гуфтанд ки барои чи шумо куртаи тоҷикӣ кати не хубтараш куртаи тоҷикӣ кати шавен, гуфта бисёр гап задан дар бораи ҳамин куртаҳо. баъд гуфтам ки хубтараш Тоҷикистон мерам, баъд якбора худаман нишон медиҳам. наваду се таваллуд ман. бале рост мегӯем. бисёриҳо ай телефони шавҳарашон ё ки бо номи бачашон медуроянд, барои ҳамин. соли таваллуди ман 93. ҳатман Тоҷикистон равам. Ман бо хира шуда ҳам хел видеоҳо кардан мегирам. Намемонам шумоя ман. мо вайн иҷорапулӣ наметиҳем. салом. шукри худо мо нағз. шумо чӣ хел? пазанда. Собачки. Собачки. Мама, собачки. чӣ гап шуда па онҷода? мо набудем. Ман намедонам Собачки. умуман ютуб даромада намешад. вақт нест ки ютуб дуроем. ҳамин рӯз корубори хона кади корубори хона шудем. шавҳарам омадан абед кардан, ҳамин сообщениёда ҷавоб додам. Тамом аллакай бо омадан гуфтанд ки Москва равем. бо Москва омадем, мана наҳози чиқар ба ҳазур шиштем.
ولی ما تاجیکستان نصیب بهار ده حالی رحکی حالی زمستان. سلام. سلام. ماما زخم. کنی ایستا من دارم. نمیدونم من تاجیکستان نمیدونم. موزی میگن که تاجیکستان اینترنتش ارزان شده خیلی. ها؟ نکتیه. Ой. خیلی ارزان شده که با نمیدونم اکن چه خیلی باشد اینترنتش. Мама, дай вот еще. 93. Еще. Мама, еще. ما مسکو ده هازی. سلام. Мама, еще. Мама, еще. Еще, мам. چیزی شو. Еще. Ручка? Ручки. Один и все. Один еще. Да, кап. Ручки. Держи ручки. Шавари ман кори давлад мекунад. Держи ручки. Ручкаша додум ку. Ҷо кадем ручкатона? Кани ручка? Ой, Мама. кани. Ҷо кадем ручкаша? Ҳамун тараф ва тарафа бин патфти ку ручкаша заминда. Мама, тут ручки. Ручки. Мам, Саломат бошед. пап. Сегодня колокады, гулка, бабочки, маму. Легалка, булки. Мам, легалы, олгин, банки. Тоба. Сегодня клейки на Ай, ҳама хуб бошавед. Гуфтӣ ва яке чорни дамонен тамом. Сегодня колокады, гулка, бабочки. Мама, вот эти бабочки, зыба. Вышел вот эти бабочки. Папа, ты вот это. Мама, бабочки. Ты для чего надо бабочки? Мам, ты же бабочки. Бабочка бдеҳам. Чиба бе интернет аку бе интернет Тоҷикистонда магарем ки дига ютуба тамошо накунем фақат. ютуб дами видео партоем ба фикрам мегапайто тамом мешад ябора. Бо намедонам. Бабочки большой. Неки ман ҳамиҷа дидам тисел дига компанияҳое таъриф карданд ки нағз мегафон тисела таъриф карданд. Собачка. Аку ба фикрам Тоҷикистон мо равем дига вақти интернет тамошо кунӣ нест. ман ҳамиҷа баъд баробари ман гап задиста хаб намекунад. шумодам хоби хуш. раҳмати калон. раҳмати калон. о мошин гармай мошина мекишем бо ва хунук кишид бо дар мегиронем шавҳарам мегӯяд ки то омадани мана бензина тамом накунед шид. салом. Салом. илоҳим назананд ҳамхел гапоя. худо ба шукр калон шуда гашта. илоҳим. Салом. вазъияти интернет хуб нест. Не ки бо ҳамақа чандта ман блогерҳои дидам ки ай ҳамин Тоҷикистон видео мекунанд бо якта блогер.
бо якта блогера дидам ки ай ҳамо хуҷанда худаш видео мекунад, ай душанбе видео мекунад. Бо якта дидам даже якта бача ай клуб даже видео кардестай. Я бачаи майдаҳак ки ман ай худи клуб видео кардам гуфт блогерӣ мекунам гуфт вай ани письмо ждат карда ки баъди чанд қа мебиёд ки 2 ҳафта пас уже письмош омада ва натиҷааш подключит кардаам. Хе та значит интернет наза ки иноям амхел видео мекунад. Бо якта дига блогер ҳаста, якта мард қишлоқда зиндагӣ мекунад, ай ҳамон қишлоқ видео мефартояд, мегӯяд ки китам што ваяш интернеташ безе буд, не ки бо мекунад видеоҳошо мепартод. Бас дига наметим. Насиб баҳор рафтанӣ ҳастем. Чӣ ба рӯшон сиёҳ? Ман дар Тоҷикистон будам, ман фақат мегафон истифода мебурдам. Мегафон нағз будак, ҳама арзон мегафон буд. Ман 20 сомон медодам, фақат номаш чӣ 1 гигабайташ 20 сомон буд. Ҳозир акутисел 1 мегабайташ 20 сомон шуда буда. 1 мегабайташ мебурдман да фақат ютубу хеле чизо не вайберу ватсапу ҳама хеле чизо истифода мебурдем. Намедонам ки омаданӣ нестему, бо худо медонад чӣ гап мешавад. ҳама хел мегӯям ки ҳамин видеоҳои ахлоан партофта шавад шуд. Баъд шавҳарам мегӯянд ки агар ки он кас комментарии бад нависад, шумо субҳ агар видеои партоен то шуба вай комментарии бад меистад ва ҷангу ҷанҷол мешавад. гуфтам хай тез дар омада комментарие хабар мегирем ки он гапи бад бошад тез удалит кунем, то ки ҳамхе якбора ҷанг шуда наравад. ба фикр ҳамхелош мумкин ки интернеташ нағз бошад. Амин вайфай ё ки симкати мегӯянд ки симкатиш нағза интернеташ. Бо ҳози вайфаяш шуда ки вайфаяш камтар қиматтар, не ки симаш арзонтар мегӯянд. Насиб ҳамин хел кардани ҳастем ака. Хай русикати гап зада, озод гап зада метонам, фаҳмида метонам, бо всё равно акцент ҳаста гап заданда. Барои ки ман нав 4 сол шуд Россияда ҳастам. На хок. Салом. Сабр моҳи ҷон немол нав ба ҳазур ранги шумо барин. Салом. мо Москвадаем, оз даруни мошинда 6 таем. Шавҳарам кору бори худшон кати. Мо интизор даруни мошинда. Мо гуфтем моям катитон равем. Хонада ато мешинем зиқ меше. Ты куда? Ты козёлы, Да. козёлы, косички, это Даша. Козёлы, косички. Немо на видео мегум. Сар кардем. Салом. Нилуфар, дига наметим ша, всё, бас. Кани ваиш бутылкаш кани? Мама. Да. Ты могли где-то на еще. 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 Я хотела, где побожать снега.
як моҳаш 50 сомон ва безлимит ё ки гигабайт метиҳад? Салом. Салом. Намедонам, ман ҳисоб кардагӣ нестам, ман ҳисоб намекунам, аммо безлимитаи ҳамхе мондан мегирам, як 5 минута қариб ки вай мешад, загрузид мешад. Леки инстаграмда беҳад дер мегзарад. 2 минуташ мебуроем, баъд мешад. ба шумоам хоби хуш. Мама, бабаша. Бале, ҳама каса мерем мо. Ҳама каса меравем мо. Апай таҷмама Германияда ҳастанд. Шинос нестен чӣ? 4 сол рафта омада, 3 сол да ман акнун як бор мерем. 1 сол омадам, 3 моҳ истодам, рафтам, бо омадам. Ҳамихел ҳама бисёр ҳамин 3 сол истодагӣ ҳастем, тамом. Паспорти чӣ гирифтам ман? Рост мегӯен. Бабаша. Салом. Салом. Ман хоб надорам. Мо соати 12:01. Бабаша, мама. Охи папаша напушен, охи шумо чапана пушидестен, наоборот. Леви, прави. Кани? Мана, диди, не дружит. Мана их икнад, ба дружит. Она их икнад. Салом. Салом. Нилуфар қафо дашидаги ҳасте, барои ҳамин намешад. Овозаш наомадесте? Это нет. Раҳмати калон фаришта. Мам. Намедонам, ман ҳатто аҳамият надодам билета дод. Лекин аввали баҳорда арзон мешад ку. Ҳамин баҳорда худаш билетҳо арзон мешанд ку. То 10,000 мешанд. Се сола мешад насиб февралда. Чӣ ба мепӯшен шумо пупоатона? Ягон ҷо раҳакӣ ҳастен? Пуш. Всё? Папа, папа. Салом. Салом. Папа, значит. Папа. Пуш. Ана, дурак. Ана, шитку бочи. Опа, хезад баъд медура полисти. Не, Нилуфарам ҳам хел саатои 12 қариб ки баъд хоб мерад. Чера кутрака. Надидам ман ягон бор чанд мегабайт нависондагӣ ҳастанд. Кутрака. Бана кутрака. Офарин шумо даса дӯстаи шаб хоб надоред. Кутрака. Пушен охи хутон. Пушин кутрака. Шумо куҷо меред? Шумо куртка пушидаистен? Нет. Хунук хӯрден шумо? Ой. Ой. Аккурат. Ты, мам. Пуш. Папа, Шинен баъд пушен. пушин. Аня ноги. Модам саат 10.
Rahmati kalon. نه من تاجیکستان رفته کردم خوشت آمدم کتی آچم شان گفتن که نه همینجا بیاین پیش خدما برای همین رفتیم. آفرین چقدر آدمای بخواب بسیار هستن. من یه آدمی فقط خواب میخواستگی هستم. Климат, значит, климат نمیخورد ده الکی اینجا ده عادت کرده که هستن نه که همین روسیه کلیماتش بسیار نقده که نمنوکه تاجیکستان نبارد کلیماتش بسیار خشکه ده اونجا ده آدم بسیار خیلی که گفتن ممکن کسل شدنش در کار برای که اونجا آفتاب گرم نه هر کس طاقت کرده میتونه. من خالای منم چند سال است که همین روسیه ده زندگی میکنن تاجیکستان روان کسل میشن شوهرم هم همین خیلی تاجیکستان میرن کسل میشن. Даже вот здесь вот здесь вот эти кутки. Давай я додели кутки. Давай. Наташ. Папа. در یک ماه حتی $100 کار کردن ممکن نیست رسی ای وای ده یوتیوب ها Косумочки. Вот. да دیدین که خودشون پوشاد کنی من بینم Папа, ты не грала. شما این نبارد ندیم من اینجا دستشو میاندازه نه وای دستشو آنا میخی کنی آنا شما یه خونه خوردین Нет. بچه با کودکا پوشیدستین Чего? Шапки. کنی شبکا تا یابد کنی Мана шапки. Даже шапочки. Мама, даже вот эти сейчас шапки. Мама, вот это. Вот. ما این دوشنبه Мам, мама асит. Мама асит. Мама, вот это садись. Мама, садись. Вот ششتم садись. شما اینجا ده میخواهین شتن А, بو ها میگود بیا садись. کنی Мам, شنه ой. аккуратно только هیچ ده نرسد که بعد انا میخی ما Это фонарик. янгай манам ай файзобод будан ман рафтагӣ ҳастам чанд бор паноҳи шумоям ба худо Ты каудасы. ман инстаграм дорам инстаграм ҳаст ва описании ҳамаи видеоҳода ҳаста ссилкаи инстаграм наход москвада одамо бисёр ку тоҷико Это будет. как раз мана дугона мешен дукаса дута бедугонаҳом мо ҳози москва омадагӣ ҳастем ман панҷакени ҳоли ягон бор нарафтам ҳолам эфир рафтест то шавҳарам омада наку эфир мекунем
من بسیار شهرها رفته اومدگی هستم. سلام. سلام مارینا. سلام. شما کجا شدین مارینا کم نما شدین. نیلو من قفا داشتگی هسته نمیشد نشان داده برای همین. ما طرفی 33 از 33 کمتر پایانتر. شما دم خوابی نقص. تعجب کردین. ممکن نیست نشان دادن ایفی را پرسیدم از این شوهرم مالیش بودن گفتن تا که خودتان نشان ندین شد هم از پلانشت ده هسته اینجا ده چسباندگی هستیم شه برای نویگاتور شده برای همین. اپای تعجب کردین که ویدیو هاشون لینت ده بران شوهر من حواسشون میرن میگن شما هم خیلی پذین. ما ده ساعت 10 شده کن. او چه دیده. مادم همه خیلی ساعت 10. وای چخیل ناز کو برای هوای کم نماشده این. دخترچه تون دسته زیق نمیشته. سرکار گوین حالی همه خیل. ما با شیخ ده زندگی میکنیم. وازی مسکو اومدگی هستیم. سلام. نغز سرکار شوین همون نیکتی نغز. شکری خدا ساز. نیمو ساعتی قریب که شوهرم ایکار ساعتی 10 میبین تو اوجن میکنن کارو برکتی تلویزیون کینو یگاه تماشا کرده بعد خوب میرن. نه حالی دیر نموندن. رحمت ساز شما چخه؟ چی بس ما همه سوالای خونده استم کو یکی نشان نداده. بله راست میگین اپای رخشانه بسیار نغز کانالشون زورای رسیدن ممکن نیست. نه من اول کنوبکاش زیر که این زیر کردن ممکن نیست. نه ممکن نیست من اول زیر کند این اینا نه داداش که اومدن بعد مایلش کن بعد مایلش да таҷикелин бале бояд тоҷика напай рухшона гирен нилу не нилу вай ҳушёр ҳоли ягон қатра намегӯ ки хоб дорад. раҳмати калон ҳамин рӯз канали нилӯ ман чӣ кор кардам намедонам ки заблокировать шуд аккаунт намедонам барои чӣ хел шуд вай чӣ мегӯяд каналаш уже автоматически удалид мешавад аккаунташ агар ки удалид шавад. барои ҳамин камтар зиқ шудам гуфтам хай ҳеҷ кор намекунад як дусе видео дошт тамом ку бо видеоҳош ҳастем канали нав кушода баъд вай мекунем ша мепартоем видеоҳоша айсар. салом не дер накардем. раҳмати калон шумодам хоби хуш.
салом, мо хуб. Salam. шумо чӣ хел? Салом. Hello. ҳатман ман якта торти медовик тайёр кардагӣ вай кати креми сметанни кати креми ҳамин сметанни манда бисёр маъқул шудак. Ростига ман нахостам видео кардан барои он ки торти медовик худаш видеош ҳаст, не ки креми сметанни кати тайёр кардан. Барои ҳамин гуфтам ки хай видеои кӯтоҳ мекунам. Баъд видеоша кардагӣ ҳастам. Насиб вай монтаж кардан мемонем. Насиб мо баҳор рафтанӣ ҳастем. Меҳмонам монда прямой эфирда шитаям гӯем. Меҳмонам монда прямой эфирда шитаям гӯем. Мо ҳозир Москва омадагӣ ҳастем. Қайсингил дорам. Кати зиқ шудем чӣ? Худо ба шукр мо хуб. Нилуфара мана ҳамҷо соз. Нарасинака ҳарча Нилуфар. Бале ҳама хонашин. Апай таҷикелин шумо чанд сол шуд вай рафтагӣ нестен? Тоҷикистон рафтагӣ нестен? Намедонам ака ин соҳиби хона чӣ хел гум ҳар хел одамоя намегиранд. Ба фикрам ин ҷое ки мо зиндагӣ мекунем вай ҳеч ка намешунанд, интизор мешаванд кай шавҳари ман биёянд гуфта. Барои ҳамин хай ҳеч кор намекунанд ошхонада шишинен. Гум накунед шумо. Шумо ҳози Айхуҷанд навистесен ё ки Москвада ҳастен? Насиб ҳамин хел ният ҳаст. Хешу тапор ҳама ҷода ҳаст. Душанбе, Панҷакен ҳама ҷо рафтанӣ ҳастем. Майлаш хай шумода. Хусур хушта манам қайсинкилом аку калонсол ҳастанд ваям номачи шавҳар кардагӣ кӯдакои худашон кати ҳеварам не ки майда ҳастанд ай ҳама майдаки ҳеварам ҳози хусур хушта манам ҳеварам кати зиндагӣ мекунам. Наску ҳама каса мерем бисёриҳо гуфтанд ки моям баҳора ҳаки ҳамин. Ой худои ман шумо да ҳамин шақар шақар карда ҳози ҳама чи всё дига нест аку дига. Не хонаи хуштомандшон ҳатман мерем барое ки хуштомандам намемонанд барое ки 3 сол шуд набирашона дидагӣ нестанд бачашона барои ҳамин пеши хусури хуштоманд мерем. Шумо мегӯед ки охири моҳҳо ҳамон кадом моҳ бошад охираш? Ҳавае гӯен моҳаша гӯен охираша не. Чӣ хел зур мошини худтон кати рафтанӣ ҳастен? Зур ку кадом моҳ аниқ? Моҳи баҳор, апрел ёки март, май?
Лекин бисёриҳо вай мекунанд, жалба мекунанд, ки ҳамахел вай мошинкати қинд рафтан. Лекин моям мехоҳем, манда маъқулам, ки тамошо карда равем ҳама ҷоя. Лекин бо худо медонад чӣ мешавад. Зурку барои чӣ хел ватан намехоҳен рафтан шумо? Анҷа дар кӯмайна часпонда наметавонам, дадашки омадам ба дадаша мегӯем, майлиш? Нет. Ман наметавонам, ана дидӣ ин намеистад, меғалтад мана. Қафошине нағалтед. Шумо мард буден чӣ? Мада. Не, Тоҷикистонда. Вот это мана. Салом. Охи ман наметавонам Нилуфар монда ина. Дидӣ меғалтад, ин дадаш биён, дадаш монда метавонам. Мана ихеиста, ина чӣ хе кушода мешавад? Ой, ман ина ҷудо кушода натонистам ку. Дидӣ ҳамаша дадаш метавонам, ман наметавонам. Намедонам ин чӣ хе кушода мешавад. Биёед ина лучши нарасем, нашиканем бо. Чӣ ба мошинкати азоб мекашанд? Шумо ягон бор мошинкати рафтагӣ ҳастен ё ки не? Агар ки масалан дам гирифта раванд, агар сайру гашт карда, набарот зурку. Худо ба шукр мо ҳам соз. Шумо мошинкати рафтагӣ ҳастен, апа? Ҳама хел мегӯянд ки 4 рӯз кати. Агар ки масалан дам гирифта равӣ, 4 рӯзда мери. О, чӣ хеле зур. Шумо кай рафтанӣ ҳастен? Ягон бор рафтагӣ ҳастен мошинкати ё ки не? Чӣ хел ҳамун раҳҳою ҷоҳою бисёр кас аз Исфара наистонданд. Моро. Салом. ҳоле нияти рафтан надорен чӣ шумо? Иное нарасин, так быстро кани қафо гузарад. Исто ман даргиронум. Чӣ ба ин мурд полисти? Кани тез қафо гузарад кани. ҳозир дадаш ҷанг мекунад. Биё ман қафо дашнонумша ва телефонатимша баъд бозӣ кунад. Кани оп. 1, 2, 3 оп. Ой, ты блин. Гузарен ма шумо датсиём. Охи шумо гузарен ма датсиём. Ана мехе, давай. Ой, ножки. Ножки давай. Ай, погоди. Папа исто. Ай, это не можно. Ома метсим шо ҳозир шумо гузарен гуфтум. Маҳин мана. Фонари каша даргиронад. Дуруд магарем ки дам нагирид. Ям хел рост равӣ. Баҳор темболи ягон ҷода истода, дам гирифта, ягон бозорои Қазоқистону Узбекистон даромада, чарх зада, баъд равид. Хелда беҳад одам монда мешавад фақат даруни мошинда. Адам мошин гарм шавад камтар. Вай, офарин шумодам. Хеш табор ҳама ҳаминҷода чӣ шумо намехоҳед Тоҷикистон рафтан? Кнопкаи чи зеркал?
نه اینش ما ایسا قفو درگیرون است کن شو کن داوود شما میدونی نه من نفهمیدم همه مورو گفتم مثلا مورو چی باشد چی وای چهارم روز داشته گشته اومدین شما زور من حالی اینستاگرام دا می نویسم تونن وای اپای رخشونه میپرسم کنی چی خیلی رفتین چی خیلی نرفتین گفته سلام ها نه که ما بسیار همی ویدیوهای تماشا کردگیم بسیاری ها میگن که همه همین قیندش گرانیسه قزاقستان و ازبکستان هست بسیار روزها هم خیلی میگن کلیتی چرا؟ کنی کلیت کی؟ Baba, тоже калита. Калит. Калит. راست نه که همه خیلی درونی ماشینده شما دم نگرفته رفتین همه خیلی راست برای که با من هم خیلی فهمیدم که تاکسی ها هستن ماشین کتی میبرن راست یگان جدا استانوفکا نمیکنن به حد قینده میگن خوشتم من تیلو وای میگم که شما سیر و گشت کده نرفته اینجا با فکرم هم خیلی راست در اون ماشین داشتین تاجیکستان رفته فرومنده این شوین ماشین داشته نه لیکن در راست راه نه که ممکن که آدم بیزار شود فقط در اون ماشین دیو دیدین به دم بزبده آدم با دم نگیره گر مگرم که در اون ماشین ده شاخ شده میری ما نه با فکرم معلوم نیست نه که با فکرم سمالیوت کتی سلام اکی ایش شد کویا یک جا یفتین جوش دمانت کنی تیز این همش چرکی ندیده اینه برف توزه میکنه شما درونی ماشین توزه کدیسته سلام نه بسیاری ها هم خیلی گفته استن بسیاری ها خیلی چخل با فکرم ماشینی خودشون کتی نه ممکن تاکسی کتی رفته باشن چه همه خیلی آخه ای سهر تا شبه با فکرم ای همین مسکو تا گرانیسه قزاقستان ای صبح سهر تا شبه میری فقط درونی ماشین داده ما ای همین مسکوسکی область تا مسکو اومدن علاقه نه خواه یکون بزرگ ندارد یکون جای تماشا میکردگی ندارد که فروی و گرد یک دو سه ساعت نه روچنیکش برداشتگی من از این ماشین درگیراندم که کمتر گرم شود برای که نیلیا بینیچش علاقه یخ کده خیلی سر کنه خیرات همین گلباز نگفتین شید یا بار اپای تاجیکرین افیر داشتم من هم خیلی سرکار بودم که بیدم که اپای رخشونه هم خیلی پریمای افیر کردن شتیان صحبت کردیستن
камтар тамошо кардам, буромадам, кору бор доштам. Ой. Шаби шумоям бахайр. Лесин. Не хоб немона, ҳамаи бедор кардем. Эфиркати мо ҳози Москва омадагӣ ҳастем. Папа, я вот идет и там это телефон. Не надорем. Чӣ? Телефон. Аккуратно амана саати 11 шудак. Спасибо. Да, соат ҳози 11 шудаги ай вай балашиха то Москва омадана беҳад раҳо вай мо соати 6 биромадем пробка ҳама хел ки ҳама ҷоам хел сурх буд. гӯянд ки агар ки Тоҷикистонда вайфай бошад мерам, набошад намерам. ба шумоям хоби хуш. аку шумо войма кардед нахо 600 сомонӣ. Ман дидам дуромада интернет 600 сомон несте, арзона. Моҳаш ай ҳама қиматаш 320 сомон буд. Ай ҳама скорости нағз и вайаш чӣ хел гӯям моҳонаш 320 сомон будак. Ай ҳама арзонаш 80 сомон 120 сомон буд. довуд вай кардан, войма кардан. Ба фикрам ҳеҷ кара ҳаки нашуд Тоҷикистон вайфай қимат гуфта. Рост хуштомани ман тилло бисёр занаки нағз ҳастанд ки бисёр занаки нағз ҳастанд хуштомани ман. хусурам ки бо ай хуштоманаман нағзтаранд. Беҳад марди хуб ҳастанд хусури ман. инҷода вайфай 500 рублай гӯянд, унҷода 5000 қариб. раҳмати калон. одами тиллода беҳад одами нағзанд. нағз ку 150 сомон нағз. нархаш майла шуд, не ки вай интернет чӣ хел 1 соат интизор мешӣ ки кай вай видео кушода мешавад, бо 1 соати дига интизор мешӣ ки кай вай видео сар мешавад. ҳамин хел набошад нағз. салом. салом ай исфара. мо ҳамин интернет ай субҳи саҳар дар мегиронем шуд то саатои 11-12 шаба даргирон истодагӣ. Ай вообще хел куштанӣ гап нест. салом. салом. чӣ ба ки гуфт ки маҳкам мекунанд ютуба? Гуфтанд ки ютуба вообще вай намекунанд ку чӣ хел гум кордор нестанд мегӯянд бисёриҳо ютубда Тоҷикистон, баро ки ютубуқа Тоҷикистонда вай нест ку иқа машҳур нест чӣ хеле ки фейсбуку инстаграм машҳурай гуфта. наход интересник ами интересни бошад нағз мо хурсанд. ба шумоям шаби хуш. ҳози мо бале ҳози мо Москвада ҳастем. майлаш
мерем меҳмонӣ. Салом. Салом. Безебку ҳамин симкартаҳоям гуфтанд ки баъди соли нав ки қимат мешаванд. войма кардан ҳама ҳамин гуфтанд ки ҷои ҳамо симкарта фурӯшакода одамо очират истодагӣ. Кани ҳози ҳам хе қимат наша войма карда ки 250 сомон мешад. Як рӯз ман ҳамин инстаграми тселда савол додам ки ҳама хел гап ҳаст. Гуфтанд ки нархаш алиш мешад, неки 100% маълум нест ки чанд сум мешавад. 800 сомон боло намешад гуфтанд. неки бо як рӯз бинам ки ҳам хел нависондагӣ ҳастанд ки ҳамин компанияҳои телефон гуфтиянд ки 800 сомон қимат нашавад. авай одамое ки масалан мехостанд қимат кардан ва ё наоборот мехостанд ки зиёд шавад, гапашон рост нагирифта, баъд ҳам хел мондиянд чӣ хели ҳастай, ҳам хел истад гуфтиянд. рост апай таҷмама эфиршон зур мегузарад фақат. майляш ҳози как раз вақти ужин шудаги гушна шудем, ташна шудем, ҳози хонаи шумо рост меҳмонӣ мерем ага не. нағз ку шумо панҷаки ҳози панҷакенда ҳастед шумо. маслиҳат видеои хуб, ҳеҷ кор кардан дар кор не, фақат видеои хуб кардан дар кор, тамом. видео хуб бошад, тамошобинои худаш пайдо мешад. шаби шумоям хуш бошад. мана гуфта намешад ку пешаки барои ҳами колокольчик ҳаста, ҳаму зангулача мегӯянд. ҳавая зеркнен агар баъд кай эфир сар шуд, шумо да сразу сообщение мебиёд ки ҳамин блогер эфир кардеста. бо одамое ҳастанд ки пурра мекушанд ҳамин ютуба ваяша оповещениеша мекушанд. ҳамун зангулачаам агар ки зеркнанд агар намебиёд шуна ҳечи. москвада ҳози мерем якта. касе меҳмонӣ таклиф кардагӣ ҳаста, наку мерем, хоҳенам нахоҳенам. салом чоркуҷон. тоба. моям дина железнодорожник гузашта омадем. гуфтам ки як тамошобин гуфтеста буданд ки мо ҳамин железнодорожнида ҳастему, биёед меҳмонӣ. гуфтам як меҳмонӣ дароем. дина ай хонаи холамшон омадем. ҳам хел раҳ пробка бисёр буд ки баъд мо дигар раҳ интихоб кардем. вай раҳ ҳам хел дарунӣ вай кати ҷангалзор кати ҳам хел мошин чапа роста шуда гузашта омадем де ҳамун ҷангалоя. чуқуру пастӣ ҳам хел бисёр. худо ба шукр ки гузашта омадем ҳамаша. майлаш. қафода шиштая вай телефон додемша хапа как шиштая бозӣ карда. агар не ҳози ҳама даруни мошина кофта буромад, ҳамая тит карда. майлаш меравем меҳмонӣ. майлаш хуб шуда.
ҳама боварӣ дорам, ки одамое ҳастанд, ки вақти намозшонам мехонанду бо чӣ хел гум кору боршонам мекунанд. мо ҳозир рости гап намедонам куҷои Москва даем, як ҳамин ҷои Москва омадагӣ ҳастем. Намедонам куҷоҳа инҷа. Встреча. Аку ман он қадар тамошобини зиёд ҳам надорам, ки масалан боварӣ дорам, ки агар ки ягон ҷо таклифам кунем, агар мумкин як ду се кас биёд, тамом. ҳам ман чӣ хел гум бе шавҳарам ягон ҷо рафта наметонам. Шавҳарам бошад фақат кор, як ҷойда кор мекунанд, ки вай кор чӣ хел гум корро партофта омада умуман наметонанд. Намедонам адресаша, намедонам куҷоҳай. Манам як территория омада шиштаем интизор шавҳарама. Кору борашон кати ҳози ҳамин здания дуромадагӣ ҳастанд. Салом. Рост. Февралда насиб 3 сола мешавад. Нилуфар саатҳои 12-1 хоб мерад, бо бегоҳиҳо саатҳои 4-5 хоб мерад, 1-2 соат хоб мерад, баъд якбора саати 11 баъд хоб мерад. уқа Нилуфар хоб одами кӯдаки хобрав нестем. Ягон вақтҳое мешавад, ки рӯзи дароз мегардад, амахел бо шаб ба зур хоб мерад. дур бозӣ кунад. Салом Мавзуна. Оромишид камтар. шавҳари манам ҳамихел, агар ягон ҷо раванд, худашон масалан Москва биёянд, бисёр вақт Москва мебиёнд, кору борашон каси, баъд ман мегӯям, ки илтимос моям барем. Мегӯянд, ки охи барои чӣ шумо меред? Всё равно кати ман ҳамон ҷо намедуред, мошинда мешинед, фақат дар он мошин. Ман мегӯям, охи тамошо карда мебинам, Москваи надидиед. Зато бо ҳамакаса гап зада ҳамихел мебиёем. ва нағз манда маъқул чем хонада шишта интернет тамошо карда ё ки телевизор тамошо карда, хубтараш мегӯям, ки шавҳарам кати мебиём. Ай духтарчаи ман 1 сол калон будиян. Ман мегӯям, ки Нилуфар хонада бисёр мегардад, барои ҳамин агар ягон вақте ки берун равем, 1 соат 1 соат гардем, агар баъд мебиёд, нағз хоб мебарад. Хонада гардад, ку ба фикрам монда намешавад, хобам намехоҳад. Чӣ ба ман аллакай ба фикрам эфир каси безор кардама? 1 соату 15 минут шуд. Салом. 1 соат дер мондем, тамом. Нағз ку мо ҳамин тобистон зоопарк рафтанӣ будем, лекин намедонам чӣ хел шуд, ки ҳамихел монд, нарафтем, зимистон шуд аллакай. Нилуфар телефонае дасташда, барои ҳамин хаб. Худо ба шукр, мо нағз, мо ҳозир кор бора, мо ҳамин дар ин мошинда шиштагӣ бекор суҳбат кардастем кати тамошобинон.
ҳамин хел занҳо мегӯянд ки бекорчӣ, не ки ҳамин ай саҳар мехезӣ, хонаи ҷамъ мекунӣ, субҳона тайёр мекунӣ, бо меша аз хӯроки нисфирӯзӣ тайёр мекунӣ, бо вае ҷамъ мекунӣ, бо кӯдакҳо, бо бегоҳ ҳамин кати бекорам намешад одам. Рост ҳамин хело лекин шавҳарам намемонанд барои ҳамин. Ҳозир вай рафтан ман илтимос кардам, пурсидам, гуфтам мумкин эфир кунам, баъд гуфтанд майлаш хайр, зиқ нашавин гуфтам. ба фикрам ин одам агар ки чӣ хел гум одамое ҳастанд, ки китоби Қуръон мегунум, бояд ҳамин хел калимаҳоям мезананд. Офарин ба шумо. Шумо да Худо инсоф диҳад пешаи ҳама. Намедонам чӣ хел далил кардан мумкин. Нас шумотам хоби хуш. Исфара ҳама хаб кардан. Раҳмат. барои чӣ? Пеш аз ҳама бояд боварӣ бошад. Бояд айрашка боварӣ бояд бисёртар бошад. Салом. Ягон чиз дига ин вай шир ё ки ягон чиз абеғази шири қоқ дига ҳечӣ додан мумкин нест ку. Агар ки ягон шири қоқ доданӣ бошен, хубтараш ки шири буз тиен. Кози малако ҳаст ку ан ҳам хеле. Ай ҳама нағзаш ҳавай. Ба рост мегӯен, инсоф дорен, лекин тарафи одам ҳамин хел гапҳо заден, ки боварӣ дорам, ки вай одам бисёр ранҷонден шумо. Агар шумо инсоф медоштен, хубтараш ки гапи хуб кати мефаҳмонден, на ин ки хеле гапҳо кати. Рост мегӯен, ман гуфтам ку. Бо мегӯянд ки инсоф дорам. Хеле одамое ки ин хел одамо ки мегӯянд ки масалан китоб хонед, намоз хонед, ба фикри ман ин хел одамо фақат забонда ҳаст дини ислом ваюда, на ин ки дилшонда. Одаме ки дини ислом дилашда ҳаст, ҳам намозаша мехонад, рӯзаша мегирад, китобаша мехонад ва чӣ хел гум ҳеҷ касте гуфта намегардад, ки ман намоз мехонам ё ки ман китоб мехонам, ман рӯза мегирам, гуфта намегардад. Касе мехонад, касе рӯза мегирад, касе намоз мехонад, барои худаш пеш аз ҳама мехонад, барои ҳеҷ кане. Мо ҳозир Москвада ҳастем. Шавҳарам бироянд, баъд мерем хона. Салом, мо хуб. Шумо чӣ хел? Шашмоҳа шавад, баъд ягон чизи масалан мехӯрданӣ додан мумкин аст. Агар ки ай 6 моҳа кам бошад, Нилуфар 5 моҳа буд, баъд мо хел баночкаҳо медодемша. Баночкаҳое ки толика вай ҳаст, сабзавот ҳаст, брокколи, капуста, ҳам хел чизо, мевагид не, сок не, ҳичи не. Танҳо фақат вай, сабзавот.
рост ҳамин хел ба фикрам мози ҳамин хел шудагӣ аст ки ҳама занҳо хел ба синни соли худашон дугона доранд шинос доранд. Барое ки агар ки ё ки ай худашон майда бошад ё ки ай худашон калон бошад ба фикрам чӣ хел гум суҳбаташон намечаспад гӯем, барое ки зани калонсол вай фикру хаёлаш дигар хел, бо духтари ёш вай фикру хаёлаш дигар хел. Нилуфара намедонам, ҳатто бисёр корҳо карда ки Нилуфар. Ман аз Душанбе ҳастам, шавҳарам Айвай Панҷакент ҳастанд. Як бор ман хонада на ҳамин ба наздикӣ ман торти медавӣ тайёр карда иста будам. Ман гуфтам ки чӣ хел нағз Нилуфар поён рафта хонада шитаи мультик тамошо карда. Ман ҳозир тез торта тайёр карда мефуром, баъд пешашда мешинам. Торта тайёр кардам, шудам ҳама ҷоя ҷамъ кардам, фуромадам бинам ки Нилуфар курпаҳоя заминда партофта. Простин болои диванда фломастерҳои ҳамаша гирифта, болои ҳамон простинда ҳамон фломастерҳоя ранг додагӣ вай простин ҳамаш фломастер шудагӣ стиркада мондам, ҳоле намедонам ки вай фломастерҳо меранд намеранд. Нашиканен бовая. Ҳам хел хулиганиҳо мекунад Нилуфар. Ҳамин фаҳмам ки Нилуфар хапай, значит вай ягон хулиганӣ кардеистай. Ё ягон чиз чаппа кардеистай, ё ягон чиза кофтеистай. Не, накунед, хеле чизо натия. Ҳеҷ гап не. Асос сиҳату саломат бошад шуд. Ҳеҷ кор намекунад. Тоқат кунед то 6 моҳагиша тоқат кунед. Ҳамон шири модара тиен баса. Ягон чизи зиёдатӣ натиенша. ба фикрам кӯдакҳои рӯсоя мебинед ки чӣ хел фарбеҳак ҳавасатон мерад, мехоҳед ки бачаи шумоям ҳам хеле гуфти худатона ки пупсик шавад. Мана дар инҷа якта паспорт ёфтиян бо номи Раҳимов Сайҷамол Гадоевич аз шаҳри Кӯлоб. Касе мешиносад, илтимос мана занг занед. Рақамҳои телефонашон 8 901 356 87 34. Рост мегӯед. ҳозир одамо ҳама хел ҳастанда. Насиҳат карданда усто, насиҳат гӯш карданда не. Рост мегӯед. ҳозир барвақтай ҳама хел монеша. Асос сиҳату саломат бошад басай. Рост мегӯед. Вазнаша дида баъд агар ки вазнаш нағз бошад, чихел гум нормально рафтеста бошад, вес гирифтеста бошад, шарт нест хел чиз. Оста оста боз худашам хел вай мешад, фарбеча мешад. хонаи фурӯшӣ мана ки хона хар ҳаст. Насиб мо баҳор рафтанӣ ҳастем. Ҳатман салом мерасонем. эълон кардам ку гуфтам касе паспорт гум карда бошад занг занен ҳатман. Мана сайти Акбар дуроен бинен, мумкин ки унҷа бо нависондагӣ бошад.
Salomat boshin. мо сеюм сол мешавад. мо сеюм сол мешавад ки ҳаминҷода ҳастем. Нилуфар қафо даштага барои ҳамин намешавад нишон дода. Рост ҳама хел. Манам ҳаминҷода ҳамиқа ҳастам, лекин ягон чӣ хел гум дугона наёфтам. Хай ҳамсояҳо ҳастанд, не ки ихел тез-тез бо темболи хонаи заминаки ҳаста, ихел берун намебироянд. Чӣ хеле ки тоҷико берун биромада бегоҳӣ мешинанд, суҳбат мекунанд, не ваё ихел нест. Кӯдако бози ҳеч ка намебирод умуман. Намедонам мана як хело мегӯянд ки шумо помериёда монанд ҳастед, мегӯянд ки шумо хуҷандӣ гап мезанед, ҳамин хел бо мана панҷакентӣ мегӯянд гап мезанед. Не, ман духтур нестам. Ман вайдахондагӣ ҳастам. Кори бонкӣ. Ман гуфтам ки не, Нилуфар Тоҷикистоне таваллуд шудагӣ ҳаст. Бале ман гуфтам ки афам се бора ки мепурсанд. Рост мегӯен. Хай одамои мефаҳмидагӣ медонанд ки чӣ хел ҳаст, чӣ хел нест. Масалан, мана худо ба шукр духтарчаи мо 3 сола ва сиҳату саломат, худо ба шукр. Омин, раҳмати калон аз шумо низ розӣ бошанд. Рост мегӯед, опыт дорад. Бо агар 2-3 дошта бошанд ку? Бале, ман якта Нилуфарча ҳастам. Шумо куҷо рафта омадестин, апа? Серкорен чӣ? Раҳмати калон. Ман соли таваллудам 93. Тамом? Шавҳарам ман интизор ҳастам. Имрӯз корашон бисёр шуд. Мана бояд ки соати 10:30 корашон буд мешуд, хона меомаданд. Не ки мана ҳозир то ҳол мо 6таем, корошон буд шавад баъд. Мо балашихада зиндагӣ мекунем. Ҳозир мо ҳозир Москва, шавҳарам кору борошон кати омадаги ҳастанд барои ҳамин. Мана сиденида омадам. Мо балашиха дуда. Намедонам вороташа намедонам, хел медонам ки балашиха ду ҳаст. Мо ҳозир намедонам як ҷо омадаги ҳастем, намедонам кадом тарафи Москва бошад. Ужинда чӣ кардем, апа шумо? Ҳоли мо ужин накардаем. Ки мо мусофир мекашем. Банк дия. Все денежки. Мама, держи ручки. Сиденье банк. Мана. Очки Не мог держи. гражданин нестем. Чӣ? Очки. Чӣ? Хну хӯрдем шумо? Сиденье. Даҳанашда чие? Не, инҷо дашитан мумкин нест, ҷонона.
ба шумоям хоби хуш. Салом. Это сильно. Нағз ку. Машина. Ман инҷода шинед. Инҷода мумкин нест. Машина. Не мумкин нест. Машина. Кани ва истома инҷа кани. Намешад. Мана мошин киштаге намешад. Зур. Мози гушна. Моям хонада ҳами хел вай чӣ мегӯянд гӯшти мурғ кати не гӯшти гӯспан кати ҳаст. Шудат кардистем ки кай мерем мехӯрем гуфта. Чӣ хел зур. Балаши хайдия куҷошта зиндагӣ мекунед шумо? Мана касе паҳлова дорад биёред мана. Бисёр одамо ҳама хел тоқа худашон. Қайла картошка кати. Насиб исфара ман як бор рафтагӣ ҳастам. Майда будам не ки рафта будам. Ба ёдам ҳаст ки рафтагӣ ҳастам исфара як бор. Салом. Салом. Ақаллан нимаша роӣ кунед гӯна апа. Илоҳим касе ки мехоҳад ватан рафта равад. Мама, садись. Мама, садись. Мама, садись. Мама, садись. Куҷо шинедам ҷо? Да садись. Садись, мами. Мумкин нест ҷонона инҷода шиштан. Не, мама, садись. Чӣ ба ман шумо ягон игрушкаҳотонро нагирифтам? Мана дидӣ. Кани дигари ручкаи дадаша куҷо кади? Дадаш ҳозир мебиёд мегӯянд кани ручкаҳо. Ҳамаи ручкаҳои дадаша гум кардем. Вот. Маем. Спасибо. Мо ҳозир Москва омадагӣ ҳастем. Мама садись. Ай Нилуфар маҷбур кардасе ки мана пеш дашинон. Мама, шаятин гуд. Майлаш мерем ҳозир меҳмонӣ куҷо даен? Вай офаринтон 4 сол шуд нарафтин. Всё? Мана. Қапен. Мана ихи қаб. Аквай дастишкати зеркин. Види? Саломат бошед. Мама, ты чего? Чӣ хел шумо 5 сол рафтагӣ нестен? Чӣ ба наменависад? Наменависта. Як кадай чӣ ручка? Мана нависта истайку. Нависта. Гарм шуд ручка. Нависенака. Аккуратно нағалтад бу ручка. Ҳаваи ҳар дафъа даргиронам мебинам ки чӣ қаб мондагия. Охир хунук шуд Нилу дасташ як кадай. Насиб мо баҳор рафтанӣ ҳастем.
نه من 92 نه 93 من. نه هر سال یک سال یک بار روی بیایی نه از آدم خیلی کمتر از حدی بد زیق نمیشد. لیکن خیلی یک بار بسیار استیاگر به حد قین. منم مادرم یاد Mama کردگی. kaşkaşkim. Kaşkaşka. Köpede. Aa, Ay toba. o нет. Cidden çikokaden şa. Чикугу. Фу. Охина парто херучкова. Я гуфтам ку гум мекнин шона бад дадаш мекубан. Не, пошли еще. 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 Mana еще. Bu ay önce kofta girifte noya. Gir. А вот и телефон держи. Aha. Работай. Ananas götürsün. من ay duşanbe هستم. شوهرم ay پنجکین. چیبا من مسابقه خوندستم. شما دخترای ای مسکو سر کردست بدین آخه. زنها اینجا ده بسیارتر هستن. ناز شما رفتین. من یک سال اومدم 3 ماه ایستادم. با یک سال دیگه اومدم 5 ماه ایستادم. این دفعه اومدم 3 سال ایستادم. همه رسیه ده. اگر که تاجیکستان ده میبودن که پرامای فیرا اگجا تماشا کرده میشد. ناسکو О нет, папа, ты пу. Папа, давай. کجا زندگی میکنین شما؟ Пап, ты здесь? شوهرم همینجا ده هستن. شوهری همه همینجا هستن. باور دارم که همه زنهایی که همینجا ده هستن برای شوهرشون شده همینجا ده زندگی کردستن. Ай, садись. ها نه اینجا داشتن ممکن نیست. انا همینجا داشتینه. Давай. Садись. او اینا نرسه ماشین در بیرون های. давай опа خیزت کن جوش داشتن. Мама, ты здесь, мам, ты здесь, мам. از به داداش میبین سر میکنن چه давай опа خیزت خودش گذاره. опа خی опа ایستا پایازالش نکشیدی. اک پاپوش اینجا من گذار. ها Симка, околезе. نیلوفر ایسه حالی با ای افتا کرسلش کشو دیمشه. ها برو میگود من پیش داشتینم ده قفو ده نشینم من. У нас здесь путь. شنیدم کجی بس ویتی قفو را نکشتی. نه انی قفو کشین بیوین بعد اینا درگنونین. چند بار بیرون رفت آمدک. Она. زور کو. نه من دیگه نمیخوام اومدن اینجا. نه که با خدا میدوند. من وقتی که یکم سال اومدم من گفتم که تمام من دیگه уже روسیه نمیبیام که نه با این سالاش بوگشتم اومدم. گفتم که تمام اکو همین کسی دیگه نمیرفته. گفتم نه با این دفعه شما اومدم ده 3 سال شد. Она Дудуна. Дудуна. Дудуна.
хунукида фақат хонада мешинем дия. Гармӣ бошад ки берун бирои гармӣ мегӯӣ берун гарм ҳаво хонада шинем салқинӣ гуфта. Бо зимистон шавад мегӯӣ хунукӣ берун куҷо мебурӯӣ хонада шинем гуфта. Дада корашон кати. Кору борашон кати ҳолиам наомаде. Худашон гуфтанд ки мумкин мо саатои 12 ба бурӯем. Кнопкаҳоя зер накунад. Банник. Мама муслим. Муслима. Мама муслима. Насибу тақдир ҳами хела. Не ин намечаспад меғалтона. Насибу тақдир ҳами хела шуду. ҳами хел вохӯрдем. Ҳами хел як шаҳрда шавҳари ман ай Россия ҳамон шаҳр рафтам, ман низ ай Душанбе ҳамон шаҳр рафтам, ҳами хел вохӯрдем. Ҳами хел шуд. Умуман мо ҳамон як моҳда ду каса як шаҳр рафтем, баъд шинос шудем. Ҳами хел зер накунен кнопкаҳоя. Нараз рулам тоб натаки опаснем. Зер накуфтум кнопкаҳоя. Худо кай худо насиб кунад. Зурку накат. Нилуш, ози қафо абрад намегзарад. Ручкаи ай замин гир аввал баъд. Ки инҷода изо кашида? Касе изо мекашад? Рафтан гирад. Худшо тоҷик нагӯ. Ки мегӯн. Ман ягон қатра шарм намекунам. Ай тоҷик будан. Ина бинад. Давай тез тез қафо, тез. Агар не кнопкаҳоя нарас. Мана кнопки зер. Как кнопка зер. Ҳавая гӯен. Кнопка зер. Не, ман намехом Россияда зиндагӣ кардан. Ман Тоҷикистон мехоҳам рафтан. Не, ба хотири интернеташам намебиём. Ман хел одаме ки бисёри бад беҳад масалан интернет каси бошам не хел нестам ман. Саат 12. Саат 11 шуд. Аз ним саат баъд 12 мешад. То раҳ мебурӯем, то мерем. Худаш бошо як саати дига. Бо шавҳарам бояд раванд. Ҷои кор ҳамаша буд куна, ҳамаша ҷобаҷо карда баъд мебиём. То шавҳари ман рафта ҳамон ҷои кору борашон ҳамаша ҳал накуна, ҳамаи ҷобаҷо накуна. Чӣ хел гум вай накунан агар наметунан омада хона. Бо саҳар рафта, бо саҳар кати шавҳари ман меран, баъд кору бор сар мешад ҳамаш. То шавҳари ман нараванд, кору бор сар намешад. Тез қафо гузара, тез. Намедонам, шавҳари манам омадани инҷа нестанд, бо худо медонам чӣ хел мешавад. Рост мегӯяд. Як занам ҳамихел Нилуш ҳози қафо мерен. Як зан низ ҳамихел комментарияда нависонданд ки ман дар ҳамин Россия намедонам чанд сол зиндагӣ кардестам. Кӯдакома калон кардам ҳамин Россияда, хонондам, донишгоҳ дохил мекунаму акнун мерам Тоҷикистон. Ман инҷода намеистам. Ман ҳамин Россия ба хотири кӯдаком истодам гуфтак. Мана мегӯм баъди бо ҳамин қас сол бо Тоҷикистон мехоҳанд рафтан. Тоҷикистон меран. Давай, давай, быстро қафо. Нарас агар не кнопкаҳоя. Нарас, нарас. Не, быстро кани қафо гузарад. Быстро.
Nie, to papa. اگه نرسد من اوه شما هم چی من این تلفن گیرد کنی وش کش گیره نخی من اینجا از ماشمانم نشون تیم ما قب ana kafotar şine dobun şine ana da naşkane şed rahmati kal ona چی به من سابشن شما جواب دادم کو حرکت میکنیم اینترنت اگر کاربرد نداشته باشه من نمیدرم رحمتی کلون دویم ساعت رفتی سشتی من اپای تجمع ما یک گذراندیم اپای تجمع ما 3 ساعت شتا بودن یا که 2 ساعت شتا بودن وای دفعه یادم برو مادن که رحمتی کلون آمین سلام ما هیچ جا نرفتیم ما هم در این ماشین 2 ساعته که 6 دقیقه نه 6 دقیقه ما حالی خوب نیستیم حالی کسی اینجا دا رقم تلفن گفته سن نویسین با تلس خودتان میتونین دلیت کنین هیچ کار نمیکنه نرسو خی اینا رسیدن ممکن نیست الهیم خلیگان شما هم در امان خدا باشه خوابی خوش مادم این شب همه بیدار هیچ که نماندیم خوب کردن نکنین کنوبکوی زیر نکنین نیلوفر چی به ماشین کتی ناسکو گوین شوهرتون که ماشین کتی تماشا دورونده برین خیلی راست تاجیکستان نروانو با دیگه شهرهایی که میگذارین در اومده تماشا سرگشت کنه با خیلی از حدی بعد دلگیر نمیشین نرس با اونجا توک میزنه تا так появзалаша пушад агар неман берун ай мошин берун фурор муша берун буроя сириш кунам не инам разидан мумкин ин ток мезанам راست همه خیلی نه از کوی اینستاگرام درومده میبرومده اوه خدای من زیر نکنین این اپ هست نیای так быстро кафо гзарад мам من اینستاگرام تو اون کس ننویسد نمیدونم هوای درایم که قوای نمیکنم اینستاگرام ده نمیگردم باید بینن لول ناراز روля پناهش مایم با خودم نه ما ماشین من در گرانده کشته استیم که ماشین گرم اکک شود 6 تاییم
başıma hobi xo'sh. Men ham ahamiyat beramki, bisyor odamlar men aytsanki hobi xo'sh. Bosh ishda. بیاین معنای بیاین دارن مهمانی بیاین گفتم نه ترجمه ما با فکرم دیسرت خوردنی رفتم بعدی اوزون سلام خوب نیستیم بدار ما همین خیلی چی؟ ساعت یک خوب میری همه کسا нависен охир ҳам дарсотона тайёр кунен ҳам вай кунен ҳам тамошо кунен тез кани қафо кани телефона ман датен ой тоба худо ба шукр инашам гирифтин задаш мебиён точно бад сар мекунам тоба худо ба шукр худо ба шукр боба яша гирифтаиста ҳами чизе ҳаст даруни ҳамин мошин нилфар ҳамаша кофта буровардистаи да мегум ку дадаш ба моя ҳамҷа партофта меранш мо ҳама мошина тик кардин гуфта но унҷа якбо унҷа кушода дида тамом ба шумо низ хоби хуш раҳмати калон ба шумо низ хоби хуш тез қафо раҳмати калон ба шумо низ хоби хуш ҳеҷ ҷо нарафтаистем мегум ку ҳамин даруни мошинда шиштаем шавҳарам кори борашон кати омадагӣ ҳастан кати шавҳарам омадем интизор шавҳарама бачаҳотон то ҳозира бедор нақс ку вая нарас ҷонона но вай мумкин нест иста mana endişe bile. Hani mana video var. Video var. Yok. Da. Да, бабушка. Девушка. Alhamdulillah. Это красиво. Да, красиво. Еще бабушка. Аккуратно. Не ҳамҷа шишта мана бозӣ карда Мама. И мама. Мама.
İman. Kia va? İman. Va? Bana. İman. Kia va? İman. You. Rost megan mo raha ki meshim bad kai ifira mekshim bad raha ki meshim de bad hamo vaqt khairiyat guftam mebroyin. Mo bala shi khadda. Очки. Ha ham khil nim saat raha bala shi khada. Mo probka kati yak nim saat raha omadim. Behad vaqti saat 6 bud, behad probka bud. Bo mo qarib ki центри Москва кати омадем ҳами хел раҳо пробка мошино ҳам хел бетоқатда. не ин хонаи тарафи кори шавҳарам ҳаст, ҳамунҷода зиндагӣ мекунем. салом. бале баланши хадду удалить накунем бо ихе наоборот. Кия вай? Ихе наоборот. Кия его? Ман кия мана нашнохтан. Еще. Кия? Нашке? Мани нашке? Уке машина. Еще. Салом. Мама, еще. Это базарный. Хапкардан. бисёриҳо бо худ ба худ гап задестан, худ ба худ не я дигаришон кати. бале шинохтам, шафтолу ёфтен, гуфтам имрӯз ҷавоб нададе. не мана нилуфаро овоза шинидеси ки музикаи пасту баланд кардестау. не ман не шавҳарам доранда танҳо тамом.
Surati çi bide me? Машина. Vay maşinam de. ما همین درونی ماشین شیشتیم مسکو آمدیم شوهرم کار رو باری خودشون کردیم ما ماشین داشتیم ویدیوهای تماشا کنین شناس میشین من نیلوفر Ana. بله نیلوفر Ты чего? Чё, ты чего? بله نامی من نیلوفر بله عاشق شده نه من سراینده نیستم من فقط همین یوتیوب در ویدیو کرده ویدیو میمونم پخت و پز میکنم تمام رحمتی کلام به شما نیست خوابی خوش در پناه خدا باشید شوهرم چند مانند هستند به فکر شما تولدشون چند من خیلی خورم من خیلی شده من خیلی تماشا کنده که من اینجا دیخدم که خودشون گویند که مثلا من چند سالم Не ходит, не بعد ходит. میفهمین نیلوفر رو نشان داده نمیتونم پلانشت اینجا ماندگی هست نمیشه چه نکنین نیلوفر همینجا شده تلفن بازی کرده نکنین Смотри. Клёпка тебе. زیر نکنین پس نه درس نقطة جي همه خیل به شما نیست خوابی خوش حتما چی دارم نمیگویم نفهمیدم گپتونم Телефон лежит.
نه برای چی؟ برای همین سوال تولد من رشک کنم چخیل گم شوهرم اکو خودشون من یکم بار پرسیدگی نیستم که مثلا ممکنه من سوال تولد شما گویم یا که نگویم گفتم برای همین با شما نیست خوبی خوش میتونین اینستاگرام یوتیوب ده کانال ارزنده نویسین هست حاضی همجا درآمدگی نویسندگی هست که ارزنده برش ده подписаться کردگی استو من کشم پیجش ده подписаться کردگی هست هوای زیر کنین ابونه کنین так من اینجا تماشا کنم من حاضی ویدیو کردم شکل خب باش ما نیست خوبی خوش مدت ساعت هازی وای ساعت 00:00 شده وزی تلفون نمیشکنی با من دیگه نمیتیم شه نه نه خیلی نکننجا حتما نیلوفر اگه خانه رود بعد خواب میکنه ده ممکن که راه ده خوابش برد درونی ماشین ده دین همه خیلی آمدیم درونی ماشین ده خودش خواب رفته با خودش ای خواب خیست قپی نختن حتما بانان نیلوفر همیشه شرایی که من میگویمشه اولش میدوند و آخرش نه همی یک دو کلمه سه کلمهش میگوید تمام بعدشه алдараш када ҳамаша менгӯд худаш лекин бо забони худаш кати шеър мехонад ҳама хелу неки намефаҳмӣ ки чӣ хондааста тилибомаша хонад як бор каним тилибом намехоҳед хонда крокодил буда бо чӣ буда کنین آنا همه هم باید پر کردین برای همین نمیگو دیگه اوره دیدی میگو دیگه نیست جو ایسر крокодил буда Крокодил. Мама крокодил. Большой крокодил. Большой крокодил. Насиба кун омадани нестем. Крокодил. Да, большой крокодил. омадани нестем, он неки бо худо медунад чӣ гап мешавад. Неки ҳам хел мехоҳем ки равем дига намебием. ман хоҳар надорам якта бародар дорам тамом як бародар дорам айман калон ҳастанд соли таваллудшон 90 ҳастанд ва ё тамом дига ҳеҷ ка
چی وای حرفاشو گو کنی آ کنی آیا یابد کنی آ نازیم ولی شروع کنم شما کنی آ کنی آ آیا یابد کنی بله من معلومات عالی من دانشگاه تجارت دوشنبه تمام کردگی هستم Ana. اگه کجا در اومدین شما آنا آیا یافتی نمیخوایم هم خل آینده رسید زندگی کردن نمیخوایم برای همین حرکت میکنیم که تاجیکستان در کار یافته همونجا در زندگی کرده برای که پدر و مادر هم تاجیکستان ده هستن نصیب بهار رفتنی هستیم بله کنی آره یافتی Нет. بیا چی Ты один чупук. یافتی همشه بله ساعت آخر ساعت 12 شب شده است ساعت 12 شد اوشه برای همه خواب رفتن یک ما مونده ایم دو کسه اولی افیر بودن تا حضیره نه من همجا 6 تایم ای بیکار چی میگن جواب دادن مانده میشه دادن نیلوفر خواب ندارد من همجا 6 تا بازی کرده ممکن که راه در رفتنده بعد خوابش برد اگر ما در 12 مانده ما باید که الان این وقت چی گم اوژن کرده خواب میکردیم ناز کو یک ماه بهار میره خونه که در کی میرین که شما بله ما монетизация подключить کردگی هستیم خیریت که یک سال شد که قریب که بعد همش بود شده همین یوتیوب монетизация شد شما هم گرمانی ده هستین چه ساعت 22 مسکو ده ساعت علاقه 12 ناز کو یک هفته پس علاقه Ana. کنی اسمالی کش ضرور Mana. ده راست بسیار از خود کردگی هستیم ما یوتیوب دانه که حالی ده خود حالی چی کنم 10% هم اقلا همون راست خود کردگی پوشندگی نیست همون پول یوتیوب گویم خیلی آهسته آهسته مشتگیش همش بود لیکن با همین قدر راست خود کردگی هستیم برای یوتیوب باز فکر ده هست که این گرفتن در کار و گرفتن در کار برای یوتیوب گفته برای همین میگم که خوبترش که همین پول یوتیوب یک دو سه سالشم اگریم جمع کرده تکنیکا و چیزای در کاری خری بعد به حضور و چیکار کنم ممکن که یوتیوب با پول جمع کرده شود монетизация همین یوتیوب ده اگر که کانال داشته باشین монетизация میکنین
мобайни ҳамон видеоҳотонда реклама мемонанд, баъд шумода чихел кум ай ҳамон рекламаҳо пул мегзарад. Шумода пул метиҳанда ай ҳамон рекламаҳо. Салом. Салом. Салом гӯ. Салом нест. Салом нест. Кани фиолетовый. Мама. Да. И черненький. Чёрненький, да. А кто? Ротики? Ротики. Зеленые ротики, зеленые тоже. Ротики зеленые. Ротики? Накли. мо ҳози Москвада 6 таем, ҳоли хона раҳакӣ не. ҳоли шавҳарам ай коршон бироянд баъд. Где-то. Не, акаҷон, нак ман вай дар гирондам, шумо чӣ ягон кор карданед? Февралда насиб 3 сола мешавад, нак ҷунуна? Нилуфар. Саждак, мана ина бинам. Кани ҳарфи ая наёфти, а? Мана ҳарфи А. Кани Б, мана Б. Она. А. Диди А, кани Б. Ҳозир ман А инҷо дурам, шумо дар нишон медиҳам. Шумо инҷода нею. Кани А. Ара ёбад. Она. Вот так, где? Не, барои чӣ? Ба умеди шумо не, шавҳарам кати мо инҷо омадагӣ ҳастем ку. Кору бори шавҳарам кати ҳастем, барои ҳамин. Она. Краски. Она краска. Ютуб даку мо барои Ютуб мана барои Ютуб шуда мо ноутбук харидем, якта телефони нағз харидем ки то ки ҳамин Она ваяш там. нағз камера шавад. Вот. Кашин, молодец, мана А. кору бори шавҳарам кати шавҳарам корашон ҳамҷода ғалтидан бояд омадан дар кор буд омадан. Не ҳичи кати беҳичи гаштаем. А, блин, один. Да, кашин кани А. Давай. Кани. Не, охи ман ин ручка чиқа намегирем. Ой. ҳозир ман айнишим ай сар. Исто. А. А. Кани ая кашад кани ай болош. Е. Где? Мо ай душанбе. А где она? В. В. Б. В. Б. Ман. В. Насиб баҳор рафтани ҳастем. А где она? Б. Она. Фотимагул. Б. Наметунам Фотимагула. Мама. Мана Б. Фотимагул ин ки ягон Б. тоҷик аст. Б. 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 Ошпо инҷо зеҳ кардем. Б. Че? Б. Ман аз тарафи Б. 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 ай ҳамон тарафи сисе ай сисе камтар поёнтар. Б. Накун мошина вайша накун анҷомад. Мо ҳозир нарас Нилуш. Мана кани мани ҳарфи чия? Б. Неш ҳарфи чия? Б. худо ба шукр мо хуб мо дарони мошина шитаем. Б. Кори шавҳарам ҳаминҷа барои ҳамин
B. омадем шавҳарам Ана. качи нест чӣ B. бале мошин кор кардеса дар мегироне мекишемша барои ки агар Кадиnis. пурра кишемша мошин ва ях меша дарунаш мо гашта омаданӣ нестем барои ҳамин Синий. кашем кани А. шумо дига чия гирифтем ман ягон ручка гирем Синий. худаи ман ани ҳарфи че ҳарфи че О. ҳарфи че ё Ё. бале ҳатман давом метем кана не шавҳарам калита монда рафтанд ки агар ки хунук шавад даргиронен гарм шавад гуфтам барои чӣ видео намекунем ҳатман видео мекунем бале ҳозир инҷа хунук акун намедам одамо инҷа истоданӣ нестем барои ҳамин тоза кунӣ то ман нависам ҳар Нет, узёк. не хитон кунӣ накун шумо тоза кунед ман нависам ман ҳарфое нависам Зё. раҳмат мана ҳаминҷа нилуфар кати алифбоя ёд гирифтаистем ман ҳамин вдохновения чӣ хел гум бекор шиштам мехостам ки ягон кор кати машғул шавам ва баъд ҳамин рӯзҳоя тамошо мекардам рӯзҳоя тамошо мекардам мехостам ки ҳамин хел видео кунам манам ҳам хел пухтупазоя нишон диҳам ҳам хел влог кунам ҳам хел бисёртар ман мехостам ки влог кунам барои ҳамин баъд манам хел фикр мекардам ман мегуфтам ки ман агар ки ҳатто пурсамам ки шавҳарам мумкин ки негӯяд барои ҳамин хубтараш ки намепурсам гуфтам Папика. баъд як рӯз намедонам ҳам хел чӣ гап шуд мо суҳбат кардаиста будем баъд ман ҳам хел гуфтам ки ман низ мехоҳам ҳам хел видео кунам блогерӣ кунам ҳам хел пухтупазоя нишон диҳам гуфтам баъд шавҳарам худашон ҳам хел гуфтанд ки майлаш ай удаш буроен марҳамат кардан гирен гуфтанд ҳаме хел гуфтанд ки вай шумо да як моҳ вақт метиҳам тоза кунакун баъд ҳамин моҳи ай моҳи ноябр то моҳи декабр гуфтанд ки шумо да вақт масалан шумо видео кунед тайёр кунед монтаж кунед ҳамаша туғрӣ кунед ман да нишон диҳед ман ҳамон видеои шуморо бинам ман да маъқул шавад майлаш Обидена. баъд ман ҳама хел видео кардам ҳамаша кардам Мама. Лю. нозим ой Лю. Т. баъд ҳама хел видео кардам шавҳарам да нишон додам баъд гуфтанд ки нағз хуб кардан гирен ҳама хел видео баъд ҳама хел оста кардан гирифтем тоза накарди ку Дузё. Мама дузё, мама. не шумо худо наку тоза кунед ман ҳарфое менависам шумо тоза кунед Нет, надо подождать. Ты дузё. он вақт ман ягон амхел Мама дузё. агаре ман наменависам Дузё. тоза кунед ман инагиред тоза кунам давай ҳамон вақт ман он қадар занҳо набудам фақат таҷикелина медонистам тамом ва баъд вақте ки аллакай блогерӣ кардам видео кардам баъд таҷмамая ва дидам ки ваёям ҳам хел қариб баробари ман канал кушодагӣ ҳастанд ҳам хел баъд ҳозир оста бисёр шудагӣ ҳастанд занҳои тоҷик блогеро салом
Selam. Kaç. Ama kaçma. Şöyle ki. برای چی davleniş ما past میشد؟ Klas kaski. Ozi. Oxuş mu xutun kraska eskitlim? Это. Значит, шмоваятон паст. Гемоглобинатон, хунатон пастай барои ҳамин давлени паст мешад. Давлени паст ай хун вобастагӣ аст, вай нарас ҷонам. Ман ҳамаша худам кардам. Ман ҳам видео мекардам. Ман ҳатто телефон надоштам ки барои ҳамин видео кунам. Фақат якта ҳамин планшет буд. Агар ки аҳамият дода бошен, видеоҳои пештара качестваш он қадар хуб нест. Барои ки ман ҳамин планшет качи видео мекардам. Ҳамаша ҳам хел худам видео мекардам, мемондам, ҳамаша монтаж мекардам, ҳамаша пура худам кардам. Кани мишка? Мишка. Ман инҷи додимаш будам мишка нишон тем. Шинена. Шинен. ай Москва то ҷое ки мо зиндагӣ мекунем ним соат раҳ е. Медонад ҳам тоҷикӣ, ҳам русӣ гап мезанад. бале апай таҷмама кати шинос ҳастем, суҳбат мекунем, инстаграм кати блогери назан, апай таҷмама назан, ман ҳурматшон мекунам. апай таҷмама, таҷкелин, таҷфуд кати шинос ҳастем, суҳбат мекунем. бо якта дига мастерица ҳаста, канал ваям нағз ҳастан, менависанд, суҳбат мекунем. шабхоб ай чӣ сабаб намебарад шабхоб? авай ман шумо дақиқа хоб рой кунам агар не. бале таҷик келин апай рухшона канали пухтупаз, фақат пухтупаз мекунанд. бале роззабони русӣ кати менависанд. бале боз як блогери дигаам ҳастанд. ҳозир акнун бисёр шудаги блогерҳо ҳастанд. блогерҳои чӣ хел гум ҳам мард, ҳам занҳо ҳар хел ҳастанд. чӣ хел касе чӣ хеле хоҳад, чӣ хел маъқулаш ҳаст, ҳамон хел видео кардан мегирад. ман ҳамин хоба ман беҳад саломат бошен. Ман беҳад кани скорая машина. Самолёт кани. Ман беҳад одами вай хоболуд. Не ки мегӯянд ки одаме ки хунаш кам бошад хоболуд мешавад. давлениш баланд бошад мегӯянд кам хоб мешавад. скори да. валерьянка хӯрен ёки пустырник тар карда хӯрен. Мумкин ки сабаби асаб бошад. раҳмат. шумо чӣ хел? пожарный. чизе нависад нав хонум ки удалит кардан. бале ҳозир каналҳои тоҷикӣ пухтупаз бисёр шудагӣ ҳастанд. велик да ҳамашон нағз. ман беҳад чӣ хел гум манам хел каналҳои тоҷикӣ пухтупаза бинам агар хурсанд мешавам барои он ки дар ҳақиқат нағз. кани дигараш ё бохӯй.
Кани банана ёбад, кани банана, ма шоколадка, мороженое ёбад. баро ки занҳо хонада мешинанд пухтупази хуб карда метонанд, нағз метонанд, видео карда мондан гиранд бо нағзтар. Миш и миш. Миш, играл, и гуси, балерки, и мод, бегал, симка. Кани барашек, Миш и гусечки. кани барашек. Обезьянка кани. Обезьянки. Обезьянка будай, персик кани. Минус кани. зеркальни глазура манам хел дидам ва чӣ хел кардан мумкина не ки вая вай кати мекунанд, желатин кати мекунанд. Барои ҳамин ман чӣ хел гум аҳамият надодам. Мумкин ки вай агар ки желатини вай ёбен ай вай гов ай вай бошад, ай устухони гов бошад, агар мешавад ҳама хел. Ман Тоҷикистонда чандта ҳамин вайоя дидам, одамои торт мепазанд. Ҳами хеле гуфтанд ки мо ай желатини гов истифода мебарем, говинаша. канали вай мастерица ҳаста, рости гап давомаша намедонам, ҳами хел номи каналашон мастерица ҳаста. Ана ваёда ҳам хеле мекунанд, нишон додагӣ ҳастанд чӣ хел кардан дар кор. Салом. Салом. Бана. Ҳа, желатинкати барои ҳамин намешад. желатин, жиле, хеле чизои ман оқа истифода намебарам. Ман бисёртар тарафи чизои натурални бошад, ҳам хеле чизода аҳамият метиҳам. Вот. Рост мегӯянд. Она бука. А где на А? Кани ёбе, кани ая, А я. кани а, кани б. А. Она. Бин. Ниша чӣ базер каде? Чебу. маҳсулоташ ҳамин желатин, краска меандозӣ, бо чиз меандохтӣ, рости гап фаромӯш кардам. Ҳамин асосаш желатин аст, бе желатин намешад. Она бин, она. специали ҳам хикадесте. бале, ман ҳамихел бисёртар чизои хонагӣ, ман он қадар мана чизои магазинию ҳам хеле чизода мехоҳам худам ҳамаша тайёр кунам. бисёртар ҳамин сабзавоту чизои свежи бошад, ҳам хел чизҳода. Она. Всё, аганем бас. удалит кадем. удалит кадем. кани манҷа один давая ёбад кадем. желатин ҳалолашам ҳаст, ҳаромашам ҳаст. агар ҳалол. желатини говин ҳаст, желатини ваӣ ҳаст, хукӣ ҳаст. ҳо апа ҳолам эфир ҳолам набромадиян шавҳарам вай даштиян ҷои кор мегӯям корашон кати. ҳозир мерем мана шавҳарам буроянд мерем меҳмонӣ пеши шумо. желатин вай ҳам листочный мешавад, ҳам порошок мешавад. шумо вайша хонед, таркибаша хонед, составаша хонед, ай чӣ шудагӣ аст.
бо ҳама хел чӣ хел гуфт, ман инҷа рости гап надидам ҳамин желатини говия, фақат ки мумкин ки ҳамин мағозаҳои ҳалолда бошад, ёфта шавад мумкин желатини говин. соли 2015 таҷма ҳоли апай таҷма ма даҳоли барвақт гӯем, мо даҳоли 9:10 гӯем. Салом. Бабочки. Кани один. Один кани. Один. Один есть. Мана один. Два кани. Огурчики. Ҳамаш не мегум ку Ана. ай таркибаш вобаста, таркибаша бинем чӣ нависондагӣ ҳаст, барои ки желатини говинам ҳаста. Бичкин, бичкин, бичкин. Кани 5. Пять. Бале агар ҳалолай. Растительное ба. Пять. Вай ҳайвон нестай. Пять. Один, два, Бале ҳаст. Алучки. Улуки. Мона. Папа. Глюкозный сироп ин. Мана Вай ку шакар ҳаст ку. Шакар катим ҳа? Мама, вот гулки. Да. Ты гулки. Кани 9. 9. Моҳи вай март. Мама, мама. Бале ростам туркоҳо ҳалолаш истифода мебаранд. Ман соли таваллуд 93. Ана. Один. Халон. ҳаст сайтҳои манам дидагӣ ҳастам, сайтҳои чӣ хел гум фақат ҳалол чизо ҳастанд, заказ мекунӣ, бепул доставка мекунанд. Ҳастай ҳама хелиё. Ман бисёр дидагӣ ҳастам. Салом. Сабой овардем ҳатман чӣ хел намешавад ягон чӣ набиёрӣ, нахӯрӣ мошинда, тем боли нилуфар кати. Мама, неси это Нилю. Наско. Нилю. Калон метавон не чӣ ба ҷои хафа, ягон ҷои хафа не. Ана, Бина. Красиво. А ты не красиво наш был. Наход. Сегодня нам красиво и наши не мутай. Мутай. Следующий день не мутай. Ниёшан ҳоли. Не вай кне, на мастика кнеду, на глазур. Ай ҳама хубаш, ҳама одди креми. Манда амин креми маскарпоне катим бисёр маъқул шуд. Амин торти фруктовӣ кардем, бисёр ҳамада маъқул шуд хонамгода. Хубтараш ки анамихе кне, барои ки мастика хурда намешад, ай шириниша, а глазур авваиша чӣ хел бемаза ҳай мегунда, он қадар вай нестай, ба маза нестай. Башкин. Пушкин. Худо ба шукр мана ҳамҷа 6 та намедонад кадом кнопкаи мошина зер кунад. Бале ман якта накунен. Пушкин. Агар қиматай ҳо. Агар ашанда ҳаст, ман нишон додагӣ ва видеода. Чанд сум меса чӣ хел ҳаст, зер накунен бо.
Cibo dada. Nakne. Ey mana 2% shida alakay. Zaryadi planshtam alakay. Moshinda zaryad mana gestim. Vay. Zaryad pur nashdeste, past shdeste. Ana. Adayı da yaşadım. Ay. İşiyor. Hı? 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 Kremi shanti. Ne bileyim kremi shanti işte. Giriyon mana hamja monda gelsam namedam megud ki niski zaryat. Короче zaryat qad bisyor na girifte ist. Megude kam zaryat girifte ist. Var hemin namedunam chiko kunam shakin. Aa, işiyor. Zaryat bisyor girad. Ama işiyor. Ama işiyor. Ama işiyor. Agar in rangi İşiyor. ne zernakde. Agar in rangi jelatin çıkar ki jelatina obda tarmekni varam mekran vayam hamı İşiyor. xil. Aa, kıyafet. Aa, işiyor. Şidan şikan hamasha. İşiyor. İşiyor. Mama işiyor. Mama işiyor. Ve çıkal tayormekni kremi shanti man nam fahmidam. Yagon paraşok boşad. Mama işiyor. İşiyor. Mama işiyor. Saloman işiyor. boşen. Hamazan ho Mama hasanınca. Ha, işiyor. Mama döndürülürsün ki. Da naked isto. Baba. Ana. Kazi da dash mebiyon sır meknan moya. Ana. Ana. Nakne. Ana. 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 Nakne noxi. İşiyor. Ana. Ha, exel boşad. Namidam man yagon bar paraşokasha istifoda nam burdam. Ana. İşiyor. Ha. İşiyor. Mumkin ki amon vay kati İşiyor, mamonandi işiyor. slivki boşad. Man yagon bar çeşidagi İşiyor. nesam. Mama işiyor. Kremi guftagi tuna. İşiyor. Mam. İşiyor. İşiyor. Все. İşiyor. İşiyor. Ama işiyor. Mama. Давай. Yok. Salom. Salam. Rahmati kalon. Ha, значит, вай чмеган. خوب میستاد برای همین آرایش تا نقض باشد با بامزه باشد با تنبالی خوب زن شکنکم Ana. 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 خب تماشابینان گرامی من 3 ساعت شد زردی پلانشتی مویم تمام شده است برای همین خیر خوش کنه من پلانشت کمتر مونم که زریادش تو که اقلا کمتر بسیار شود بعد راه دم نویگاتور کتی رفتن ده Au, au, au. وای چخال گم تیلی وای پلانشت نمورد میگم برای همین Au, au. Au, au. Au, au. Au, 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 au. Au, au, au. Au, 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 au. Au, au, au. حتما وای خدای من Нет. حتما حالی یگام وای میکنم همین کرم نیز میبینم چه خیلی تیار میکنن چه Там. نکنم خوب Даже здесь людки. ده بیو خیلی گویم همه ده Хай. Папа. Какие сегодня حتما یه بار اهمیت میتیم همین وعده کرم ده مایلش تماشابینان گرامی به همه شما شبی
خوبی خوش با همه شما. ما رویم نکن баланд ҷанона. ما رویم камтар планшета монем то ки заряд гирад. раҳта навигатор дар кор мешавад. накун майлиш хай ба ҳама раҳмати калон барои суҳбат. Say. خوبی خوش با شما. раҳмати калон. майлиш ҳатман. хайру хуш мекунем ака. майлиш хай. ҳатман манам марҳамат кунед бо дигар эфирда.